ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Аблотиҷи, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехаред. Ай ҳаматон миннатдорем. имрӯз дар аэропорт Жуковский қарор дорем. чӣ хеле ки мебинед рейси Жуковский душанбе регистратсияш рафтеста, бигем 90% уже гузаштан, таможниро гузаштан рафтестанд. дар ҳамин видео дар кадом масъала шуморо маълумот расонданӣ будам ки кадом нафаре ки моҳи декабр бигем билет гирифтанӣ бошад, ай ҳозир билетоша бигира ки барои ки моҳи декабр рӯз то рӯз билетош қимат шидастай. мақсад ки моҳи декабр ай моҳи сентябр, октябр, ноябр билетоша мегирифтам пассажир ки дорад, ай ҳамин сабаб қимат шидастай ва барои билет номерҳо ҳам мемонум, метавонед ҳама вақт телефон кунед, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки бигирем билетотона. нашод проверка мебинем ки нестай беташвиш аэропорт тенҷай ва бигем ки агар соли пешинара ба ин сол муқоиса кунем, мақсад моҳи декабрда беҳад бисёр одам меравад, баъдан через Узбекистон мераванд ё ки пересадка хати 2-3 рӯзе наздик билет намеояд. хеле ҳолатҳоша мешавад. барои ҳамин шуморо расонданӣ будем ва чӣ гуфтанем, агар як дақиқа стоп кунем, подписаться ва лайк або чихен дастгирӣ беҳтарин мешавад. боқи паноҳи Аллоҳ худтона эҳтиёт кунед бошед.